алайкум бародарон ва тамоми бинандагони канали мо. Чӣ хеле дидеси дар пеши мо запчастои айфон мондагиай? Яъне ҳамин телефона дар ҳамин ҳолат ба моро оварданд. Як қисми запчасто айхидмон, як қисми запчастои дигар аз соҳиби телефон ва ай мо хоҳиш карданд ки мо ҳамин телефона сабират кунем. Кори имрӯзаи мо бо ҳамроҳии шумо насиб кунад Парвардигор сабират кардани ана ҳамин телефона бародарон. Пеш аз кору боро сар кардан аз шумо хоҳиш мекунем подписатсия кунед каналда, лайк комент моне поделитсия кунед, дастгирӣ кунед ки то ки мо ҳам пешравӣ кунем бо камтар бо видеои нав шава. Модели телефон бародарон чӣ хеле дисте iPhone SE. ҳозир бо ҳамроҳии шумо сабиратш мекунем. Поехали. Аввалин коре ки мо бояд анҷом диҳем, мегирем анами корпуса дастмонда нигоҳ мекунем ягон ҷазирӣ, ягон ифлоси чанги хоб, ягон чи корпуста боша ай тарафи дуру шоткара мегирем, мешакем тозаш мекунем. Шоткара мегирем тоза мекунем анами хеле десте бародарон. Баъд мегирем паличка, халаки паличкаи гӯшт тоза мекунем, чӣ мекунем, халаки паличкора мегирем. Камера, основной камера айфон ай тарафи дурун бародарон мешакем тоза мекунем. Яй ҳама вазни яй бояд амира сами главни аҳамияти мешакем тозаш мекунем, аҳамият метем нигоҳ мекунем. Мешакем тоза кардан пас бародарон, тоза кардан пас аввалин коре ки сар мекунем, нижний часть, шлефти нижний часта мегирем. Ай ҳамин шлефти нижний част насиб кунад сабират кунем, сар мекунем. Дар инҷа разъёмо омадагианд бародарон, ҳозир мегӯям. Разъёми зарядник, разъёми наушник, микрофон, колонка, контактои колонка омадагия, колонкам ҳаминҷа мебиёяд. Баъд шлефти кнопкаи дамои кнопка хом, кнопкаи айфон мегирем. Шлефта сабираткунира сар мекунем. Аввал разъёми наушника ҷошта мемонем. Разъёми наушника аввал ҷошта маҳкам мекунем. Нигоҳ мекунем каҷ набоша. Баъд микрофона ҷошта маҳкам мекунем бародарон. Бари разъёми наушникда микрофон омадагиай. Микрофона ҷошта мемонем. Баъди микрофон разъёми зарядника ҷошта мешинонем бародарон. ин ҳамин хел мешавад. Чӣ хеле дидесте? Разъёморо шинондем дар ҷош, шлефтам дар ҷош шишт хушрӯ. Чӣ хеле дидесте? Ана ки баъди шлефта шинондан бародарон, баъди шлефта шинондан колонкаро ҷошта мешинонем. Колонкаи телефона ҷошта мемонем. Ин ҳамин хел мешавад. Чӣ хеле дидесте? Баъд анами ботакоро мегӯем сабират кардана сар мекунем, маҳкам мекунем. Яъне анами хел аҳамияти бародарон ҳамаи болтоша маҳкам кунем. Аввал болтои хурд мебиёянд, калтак, майда, баъд болтои дарозтара. Саросима намешем бародарон, саросима нашида аҳамият дода ҳамаи болторо дар ҷош маҳкам мекунем.
нигоҳ кунед ҳама ҷои шлефта аҳамияте ки ягон ҷош нутуғи намона ягон разъём айҷо беҷо намонад. ҳамаи болторо маҳкам кардем. Пас бародаро чӣ хеле дидисти? Ҳамаи болторо дар ҷӯш маҳкам кардем. Ҳамаша маҳкам кардем, ҳамаша ҷобаҷо кардем. Анаки коре ки ҳозир анҷом медиҳем насиб куна. Баъди маҳкам кардан аҳамият метиҳем ҳабори дига бо ҳамаи шлефтора ҳамаи ҷоро нигоҳ мекунем. Платара мегирем баъдан. ин шлефти датчик антеннаи бародаро, шлефти датчик антеннаи ираҳо инами датчикда соединид мекунем. Анамин датчикда соединид мекунем. эҳтиёт карда шлефта намекашем, ки шлефт бениҳоят нозукай, канданаш мумкин най. Вазир чиқли дида бародаро маҳкам кардем. Маҳкам кардан пас шлефти кнопкаҳои пасту баланд кунака, гирён кунака як тараф мекунем. Платара оҳиста нигоҳ мекунем ягон чиз плата намона. Оҳиста ҷошда мешинонем. Чӣ хеле диде бародаро? баъди ҷошда шинондани платара сабират куниша сар мекунем. болтоша бояд маҳкам бикунем. болтоша нигоҳ кунед, ҳамаша ҷо ба ҷо маҳкам кардан дар корай аҳамиятие, кадомаша ҷой чӣ хеле кияй. ҳамаша ҷо ба ҷо маҳкам кунед, ягон болт намона. камтарак болтош неудобне, рости гап. Не то что неудобне, просто отёркаи мо ҳам тамом шудагӣ, бояд отёркаи нав гирем, хаяк мешавем. ҷаш камтар неудобне, ба ҳамин хотир пинсеп қатӣ мемонамаш. маҳкамаш мекунем. маҳкам кардем. саросима шидан дар кор нест, саросима наше. болтои мондагиша маҳкам мекунем. болтои мондагиша маҳкам кардем. Аки шлефти нижни часта ҷошда мешинонем бародаро. Шлефти нижни часта ҷошда мешинонем. кабели датчик антеннам ҷошда мешинонем. Ай нижни част омадагиай анамиҷада мешинонемаш. шинонда мешам. Ака ҳозир чикор мекунем? нигоҳ мекунем ягон ҷо ягон ана ин шлефтам маҳкам мекунем ҷошда.
шлифти кнопкаи гирёнкунак, пасту баландкунак, кнопкаи микрофон. Бояд бор дига палочкаро мегирем, ҷои камераи основной камераро аз тарафи дурун боз он тӯза мекунем. Дар вақти сабият кардан чангу хоб эҳтимоле ки бо рафта боша о тараф. Камера мешинонем ҷошдаака. Камера ҷошда. Мешинонем. Саросима нашида ки шлифтҳо нозукан, дариданшон мумкин аст. Камера ҷошда шинондем. Ане оҳанак боли спиш карда мешина. Баъд як тарафи камера маҳкам мекунем, камера ҷумида намемона. Ишам маҳкам мекунем ҷошда. Фақат саросима наше бародаро. Саросимаги кори хуб нестай. Чиқар диде маҳкам карда мешам. Анак мегирем бародаро аккумулятор, батареи телефона мешинонем. эҳтиёт кунед, нигоҳ кунед ягон шлифт дар ягон ҷо маҳкам нашавад. Шлифти батарея шлифти чизе боша, нигоҳ кунед ки ягон ҷо дар маҳкам нашавад, ки ҳолати якак движения нито карданда дариданшон мумкин аст. Баъди даридан баъд кору бор дигар карда мешавад. инҷо дидестед, инҷа дар як оҳанак бояд боша. Болои ҳамин шлифтода бояд маҳкамш кунед ки вақти ғалтидан, вақти ягон чида ҳамин шлифтҳо берун набуроянд, мақсад аз ҷо бе ҷо нашаванд. Мутаассифона телефона дар ҳолати разбият кардагӣ ба моро овардан хеле оҳанакҳо надошт. Мо ай соҳиби телефон дархост кардем ки биё заказ кунем, ҳамин чизҳоро биёрем монем. Ай гуфтанд ки мо дар ҳамин хел басай, ҳамин хел сабиратш кунем ва моро дар кор нестай, пака ҳамин хел сабиратш кунем. Аммо ҳамин хел сабиратш кардем. Анак мегирем бародаро. Экрана аввал шлифти сенсора анамиҷода соединид мекунем. Чиқар дидестед? Баъд шлифти экрана ишда соединид мекунем. Шлифти экран соединид мекунем. Ана ин шлифти слуховой 3G камера ишам соединид мекунем. Баъд шлифти экран даместа ба тарафи халаки борикиш хати истодагия дарозиш хати. Экрана мефурорем поён. Ин шлифти кнопка дамояй. Ин шлифти ана ҳамин кнопкай. Ира ана ҳаминҷода мешинонем, маҳкам мекунем. маҳкам кардан пас бародаро экрана оҳиста аз тарафи боло, аҳамияти аз тарафи боло шинондан аз сар мекунем. Аз тарафи боло шинондан аз сар мекунем, оста мемонем. Баъд аз ду тараф оҳиста зер мекунем. Экран ҷошда мешина бародаро. Чиқар дидестед? Экран ҷошда шишт. иншоалло ягон камбудӣ нест. Экран ҳамин ҳолатда буд. аҳамият метиҳем, нигоҳ мекунем ягон ҷошда ягон камбудӣ нестай. баъди экрана шинондан ин ду болтаки поёншам маҳкам мекунем. ишам маҳкам мекунем. ин болтакҳоро маҳкам карданаш ҳатмӣ аст.
ва ҳамаи бародаро телефони мо сабираткардагӣ шид. Гирёнш мекунем. Телефон гирён шид. Чӣ қадар дидестем? Кор кардааст. Васоипша телефона мешавад ки ҷои симкарташа мемонем. Васоипша телефона бармегардонем. Бародаро, лайк мондану подписатсия кардану поделитсия кардану коммент мондану айётон набуред. Ба ҳамин паноҳ ба Худо. Худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо.